салому алайкум дӯстони азиз, ман доктор Тоҳирӣ ҳастам. Дар айни замон имрӯз 20 феврали соли 2025 дар боғи шоҳи Эрон ҳастам. Ин боғ ҳозир ина музей кардаги одамо омода тамошо карда рафта меранд. соли 1995 дар инҷо маро бевосита чандин вазиро ҳудуди 15 нафар мана қабул карда зиёфат додагӣ буданд ва бо инҳо ман дӯстӣ робитаҳои хуб пайдо кардам. одамонро дӯстӣ пурзур кунад, дар ҳама рӯи ҷаҳон машҳур кунад. душманӣ вайронакори олам аст, одамонро хору зору кур кунад. мана чанд моҳ пештар виза аз байн рафт. ҳозир мардуми Тоҷикистон ва Эрон, мардуми Эрон ба Тоҷикистон чун хонаи худ озод рафта омода истоданд. аз фарҳанги ҳамдигар бохабар мешаванд ва ҳар чӣ қадар робитаҳои дӯстӣ зиёд шавад, ҳамон қадар ҷамъият пеш меравад, одамҳо умри дарозтар мебинанд, саломатии худашро барқарор мекунанд. мана ин як нафар ман шино шудам. худатро муаррифӣ кун. عبدالحمید رسولی هستم از افغانستان. اینجا چی کار میکنی؟ اینجا به خاطر ویزا آمدم، ویزای تاجیکستان. تو دانشجو هستی؟ بله دانشجو هستم، میخوام برم تاجیکستان به سفارت آلمان در دوشنبه. تو دعوت کردی که با آلمان؟ بله دعوت آمده برای من. تو دانشجو اونجا میشی؟ دانشجوی آیتی بخش کامپیوتر میشم. تشکر، سلامت زنده باشین دکتر سروازی.